салом алейкум бародарон, марҳамат. автобуси нави замонавӣ бо роҳбарии ҳоҷӣ наимҷон аз шаҳри бухтар, аз шаҳри душанбе ба шаҳрҳои новосибирск, самара, тольятти, екатеринбург, москва, алмато, астана, петропавловск, барнаул, кемеров, екатеринбург, челябинский, тюмень. бародарҷонон, марҳамат, автобусро бинин, роҳату ҳаловат бибарин. автобус фулш, ҳақиқи фулш. бародарҷонон, ози ки сабабе ки ҳаво хунукай, автобусои нав роҳаттар мондагем бо хоси Аллоҳи меҳрубон. ҳар ҳафта рӯзои душанбе, пайшанбе автобусо ба роҳ мебаранд. метавонед заррани занг бизанед, ҷои худона зайнид кунед. ина бародарҷонон, бо фарорасии омадомади моҳи шариф Рамазон, роҳбари гурӯҳ ҳоҷӣ наимҷон тахфиф эълон кардагия ки кадом инсоне ки қатиш 10 нафара меёра, худаш ройгон мерава. агар нахоҳӣ ройгон, 10 нафара сумша мезанем. ҳам 1 нафара полни пул шуда 10 нафар тақсим карда минус мекунем. бародарҷонон, ҳатман занг бизанед.